ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Барномаи нав сар мекунем. Ҷавоб ба саволое ки дар комментария пешкаш кардагӣ бидем. Пешаи барномаро сар кардан бо ҳам сухани такрорӣ дар ҳами комментария мо як ссилка закрепит кардагие. Бидроен дар ҳамҷа регистратсия кунем, то ки мо ҳами хели сари вақт ба саволҳои шумо тез ҷавоб диҳем ва видеоҳои нав ба нав пешкаш бикунем. Ай шумо танҳо як регистратсия кардан мерава, ба ҳамин хотир бидроен моро дастгирӣ кунем. Инак сар мекунем ҷавоби саволотона. Далер Қосимов нависад: салом алайкум, ман як чизро нафаҳмидам бародар. Барои чӣ мо корманди милитсия ё корманди ГАИ-ро бо тариқи телефон сиёмка кардан наметавонем? Ҳамин савола илтимос ҷавобша пурра оддӣ карда фаҳмон. Дар ин мавзӯъ суҳбат карда будем. Ду видео пешакиро бидро тамошо кунед. Дар бораи ГАИ-ё ман барнома кардам, пешкаштон кардам. Кодекси ГАИ маън накардае ки ронанда ба навор гирифтани мақсад корманди ГАИ-ра. Ай тарафи корманди ГАИ мисол иҷозат нестае ки ҳар як ронандара вақти маън мекуна ба навор бигира. Ай тарафи шаҳрванд яъне ки ҳамин ронанда иҷозат додагианд ки ба навор мегира. Али нависад: салом брат, ҳамин праваи мошина намешавад сум роӣ кунам баранай Тоҷикистон роӣ кунам? Не, намешавад. Бидани худат ҳатмияе вақти права гирифтан. Собир нависад: ака Аллоҳ ҳифзтон куна. Акаи Сормон, савол дорем. ҷавобша дар дигар барнома интизор мешавем. Акам, як бародар дар балница хоб буди, як моҳ дар Қараболо, як моҳи дигар дар балницаи Орҷиникизобод. Барои асаб ҳамин одам да аз ҳамин балница коғаз гирифт. Ҳамин хеле одаморо ҳақ доранд маҷбурӣ баранд ба аблава ё ин ки даронанд ҳамун коғази кардагиро. Ҷавобша медодем. вақти коғази кардагиша ки дарондан бо мераи айсар муоинаи тиббӣ мегзариву бахта ҳуҷҷат мекунӣ, яъне ки нигодни ваини билет мегирӣ, агар ки ту ҳамиро дар назар доштагӣ бошӣ. Умедҷон нависад: салом бародар, мо шаҳрвандои Тоҷикистон ҳуқуқ дорем ки бо телефон сиёмка кунем кормандои давлатиро. Корманди давлатӣ киро ту дар назар дорӣ? Мақсад кадом мақомотҳоро дар назар дорӣ? Баъзе мақомотҳое ҳастанд ки шаҳрванди оддӣ ҳаққу ҳуқуқ надорад бо тариқи телефон ё дигар чизҳое ки ба навор мегира, ҳатто дохили ҳам корхона шава бо навор гирифтанаш ку як субеста. Реал Мадрид нависад: брат, гап нест шумо дане ки мо дар Россия мегардем, қонунои ватана намедонем. Зур фаҳмондаисте, раҳмати калон. Далершон нависад: салом ака, растамошка гуфти 38%. ай тарафи Москваиро чӣ тари бифаҳмем? ман сборкаш Москвае. И чанд сум мешавад? 2014 сол шай мегуфти 38%. ман ҳамонро дар назар доштам ки мисол тай Москва агар мошина харидорӣ кунӣ биёй ба миқдори 500 000 рубл. мисоли гап, агар та ҳамон мошина биёри ва чӣ хеле мошина ки набоша, дар ҳудуди Тоҷикистон вақти мошин медрояд, дохил мешава, дар иҷа дар таможни дар гумруки худмон ҳар як мошини дохил мешава, дар иҷа нархномаи худша дорад. мисол агар тура 500 000 рубл гирифтагӣ бошиву биёи ки дар иҷа арзонтар боша, ҳамун нархи ҳамиҷара ба ҳамун 38% ҳисоб мекунанд. яъне ки мошина агар ту $10,000 харида бошӣ, биёри дар иҷа дар нархнома агар $7,000 боша, $7,000 ҳисоб мекунанд. Ба 38% ҳамира зарб мезананд ва растамошкаша пурша ҳамин фоизаш ҳисоб мекунанд. агар ай тарафҳои Европа ки дохил кунӣ 43%. Муминҷон нависад: боши брат, бо сабр буда ки ҳамин қадар гапҳои пасти одамода тоқат мекунӣ. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Шавкат Ибодов нависад: хизмат маҷбурие. Хизмат маҷбурӣ мешавад, барое ки дар видеои пештара гуфта будем ки оли набромадай фармон ина ки ҳамхели фармон бояд ба имзо раса ки то хизмати ҳарбӣ накарда бошӣ, яъне ки то военни билет надошта бошӣ, қонунӣ ЗАГС кардан наметавонӣ. Азимҷон Ёшмадов нависад: салом бародар, як савол дорам, беҷавоб намона. агар корманди ГАИ ё милитсияро моро тафтиш кунанд, барои он ки моро ягон туҳмата наафтонанд, метавонем ё ҳуқуқ дорем сиёмка кунем? ҷинояткор мешавем ё не барои синимат кардан? Не, ягон намуд ҷинояткорӣ нестаи, метавонӣ ба навор бигирӣ. дар ҳолатҳое ҳастае ки баҳсҳои судӣ мешава, дар ҳамун ҳолат ҳамун чизеро ки ту ба навор мегирӣ, барои худат як шоҳидӣ метиҳи ҳамун чизи ба навор гирифтагит. Ламаноси нависад: обод бошӣ бародар Сорбон, бовар ки видеота тамошо мекунем, гуфти гапҳо дам мегирем. бошӣ, ҳазор раҳмати калон. Муҳсин Азизов нависад: чӣ ба фақат қонуни бекора метӣ? мардума зан айхона беиҷозати шавҳар бироя бирава, чӣ мешавад? Ту мара ҷавобша бите.
бародар, ма дар бораи қонун гап мезанам. охи ин чизе ки ту гуфтаси ира ягон домало фатво бигӣ ки чӣ хеле ҷавобгарӣ дорад. Зан вақте мебирояд меравад. Мисол дар қонуни давлатӣ омадагӣ нестае ки зани ту биромад рафт ҳами хеле ҷавобгарӣ дорад. Муҳаммад Қурбонов нависае: агар хизмат накунӣ, ЗАГС нашавад. Дар Тоҷикистон ҳама без зан мемонад. Ба 100%, 20% хизмат мераванд. ин чӣ хел мешавад? ҳеҷ хел намешавад. Маҷбур мешавӣ меравӣ хизмат мекунӣ. ин чиз оли ба имзо нарасида, фармон тасдиқ нашуда бигем пароли. Рустам Раупов дар саволе ки ту додаи дар видеои пештара ҷавоб додум. Муҳиддин нависае: дар бораи праваҳо, дар бораи гаиҳо ягон фармонҳои нав ҳаст ё ки нест? Дар бораи права ё гаи ол ягон фармони нав ма шуморо гуфтам ки ягон чизе ки қонунӣ тасдиқ шава ба имзо бираса, ман дарҳол ба шумо ба навор мегирам, пешкаштон мекунам. Дар бораи права ҳамихели фармон бояд бирояд ки баъд аз соли нав нархи права қимат мешавад. Мумкин ки то 10,000 сомона права бишавад, нархи давлати қонуниш. Дар бораи гаиҳо ягон намудоли модда ягон чи дохил накардиям. Давлаталӣ нависае: салом алайкум, шумо мегӯед ки аблава номумкинае. Вақте ки моро дар раҳ рӯ биқапанд, мо чӣ кор карда метавонем? Қувва нишон дода метавонем? Пешакӣ раҳмати калон бачае ё чае интизорум ҷавоб шавад. Баъд дуюм савол: бачае ки дар вақти гапзанӣ заикат кунад, ӯро хизмат мебаранд ё ки не? Як бори дигар раҳмат. Ака қувва озмоӣ ту қувва нишонтиира ба ҳамин мақсад гуфтанӣ бошӣ ки ӯ тура биқапад, ту ва бизанӣ, мисол ягон намуд ҷавобгарӣ дора ё ки надорад, ту корманди давлатиро ҳаққи задан надорӣ. Аллакай ҳолатҳои заду хурд мисол ба миён ки омад, ҳолатҳоро мебинанд, вай чӣ намуд ҷароҳати ҷисмонӣ мебинад, ҷароҳати чихелие ки мебинад, ту дар назди қонун ҷавоб мегӣ. Вай ҳам мисол ҳақ надорад ки дар раҳ рӯ тура биқапад, ки агарам ки қапид, ту ҳақ надорӣ ки вай аллату кӯб кунӣ. Ҳамза Алмуродов нависае: нархи ДНК дар Душанбе чанд сум бошад? Нархи ДНК дар шаҳри Душанбе 1600 сомон дар назди поликлиникаи як гузаронида мешавад. Амин Чигнолсе нависае: салом, мо ҳақ дорем ба кормандои бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҷойҳое ки ғайриқонунӣ меистанд талаби направление кунем ва ба вай ҳуҷҷатмона нишон натиҳем ва ҳақ дорем ки ҳамин хел ҳолатҳоро видео кунем. Вақте ки ҳар як корманд саҳар развод мешавад, мисол ба ҳар якташ направление дода мешавад, иш ба иҷа, иш ба уҷа, уш ба уҷа. ҳамун направлениҳошон бояд дар дасташон бошанд. Агар қонунӣ бигирем, ҳама шаҳрҳои қонун бигем ба талабот ҷавобгӯ бошад. вақте ки ҳамин ронандаро ки манъ мекунанд, ту агар бигӯӣ ман рӯи қонун рафтор кунам, хай талаб кардия вай направлениеша ки мисол ту дар ҳамин ҷое ки ҳозир истодагӣ тафтиш кардестай, biror омада ҳуҷҷат нишон бите ки тура махсус барои ҳамин ҷа роӣ кардагианд дар ҳамин минтақа бояд бестиву тафтиши ҳуҷҷатҳои ронандаҳоро бикунӣ. дар ин ҳолат ки агар вай ҳуҷҷатша бироварда бар дигар минтақа мутобиқат кард, баъд метавонӣ ки мисол ту ҳай кунӣ, биравӣ ба вай итоат накунӣ. дар ҳолате ки вай мебирояд нишон мета ҳамун направленишаву баъд ю бо удостоверениша нишон метаву дигар чизо, дигар ҳоҷати мақсад камера кардану дигар чизои ту нест. Ватанам Тоҷикистон нависае: салом алайкум акаи Сорбон, ба ҳамин саволи мо ҷавоб те. Қонун ҳаст дар Тоҷикистон ки лимоно налог гиранд? Ҷавоб те ки дар ноҳияи Қумсангир мегӯянд қонун ҳастай. Албатта вақте ту чизе ки фоида мебинӣ, фоида ба даст меёрӣ, бояд фоидаи ба дастовардагита фоизеша ба давлат биспорӣ, яъне ки налоги давлата бояд ту биспорӣ. Рамазон Убайдуллоев нависае: чӣ ба дар мактаб дар Москва шортӣ қатӣ мераванд? Кастум бурук савол дада наметавӣ, дуруғай озодӣ ҳаст? Неки давоми саволша нанависай. Вазорати маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза дар худмон иҷозат надодай ва қонунҳои Тоҷикистон дигараю ай Россия дигарай. Мумкин баъзеҳош ба ҳам монанд бошанд, ки ай ҳама қонунҳо як нестай. Маҳваш Дӯстова нависае: салом ака, ба саволи ман ҷавоб медодем. Дар набудани соҳиби хона суди ноҳия метавонад хонаро тақсим намуда ба номи дигар шахс гузаронад. ҳоло он ки он шахс ҳатто дар қайди хона нест, боз маҷбурӣ меоянду ҷангу ҷанҷол карда қулфи дарро шикаста даромадан мумкин аст? Ҷавоб медодед дар ҳамин савол. Ака вақте ки мисол як шахсша дар набудани шахси дигар меояд, ҳамун хонаро айхид карданӣ мешавад. Дар инҷа агар через қонунам ҳавай бигиранд, ба номи худаш карданӣ шавад, аввалан ҳамун шахсе ки ҳамин корро мекунад, ҳамонро ба ҷавобгарӣ мекашад мутобиқи қонун. Барое ки вақте ки хонаро ту ба номи як кас дигар гузаронданӣ мешавӣ, ба суд ариза пешниҳод мекунӣ, дар уҷа як моҳ қариб ки ту интизор мешавӣ барои биромадани ҳалномаи суд.
то ҳалномаи суд наброяд, на нотариус ҳақ дораву на ҳамун шахси хонагиранда ҳақ дора ки хиша дар ҳамун хона бигзора, яъне ки ҳам дамавои хонара ба номаш бикунанд. Нотариус дар ҳамун ҳолат танҳо ҳақ дора ки суд ҳалномаша мебирора, яъне ки ҳамин ҳолатҳои кора мебинаву розигии соҳиби пештараша мебинаву ҳамаша бигем тасдиқ мекуна, баъдан ҳалнома ки бировар, баъд через нотариус мегира хонара оформ мекуна ба номи ӯ. Ҷомӣ Абдуназаров нависад: ака то чандсолара хизмат бурдан мумкин аст? То синни 27 солагира. Рамазон нависад: ака агар аблава биқапа метавонем қатиш нарем, агар маҷбурӣ баранд мода мумкин аст бизанемш. охир ти қативу нарай бародар, тира мебаранд, нарафта намешава. вақте ки қапидаанд та мерай қатива, ё ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда ки дошта бошӣ, баъд озод мешавӣ. ҳуҷҷати тасдиқкунандат ё ҳамун студентский билетит мешава, ё ки военный билети нигоднит, ё ки ду фарзанд доштагӣ бошӣ. Аҳмадшо нависад: салом алейкум акаи Сорбон, паспорти тоҷикии ма баъди 3 сол пас тамом мешава. ма боз шаҳодатномара мебарам ё паспорта нишон медиҳам? Баъди 3 сол не ами ҳози ивазкунии паспортҳо рафтеса мерай ай нав паспорти пластикӣ мегирӣ. ба фикрам ки ай фармон бо хабар набудаи худат. ҳози дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳамаи паспортҳои кӯҳна, яъне паспортҳое ки монанди китобча буданд, ва ёра бояд ҳама пластикӣ кунанд. Дарёи ишқ нависад: кори кун ами ғарибо зан нагиранд. Муҳаммаҷон Сафаров нависад: ҳами қонуни Тоҷикистон дар ма дар кор нест, значит шаҳрванди Тоҷикистон нестӣ. Ғарибон Production нависад: салом алейкум акаи Сорбон, як савол. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастай қонуне ки писару духтар якдигаршона дӯст доранд, не ки хонагиҳои духтар розӣ набоша, бача гирезондаш метавонад? ҳамин бора қонун чӣ мега? агар вақте ки духтар болиғ боша, ҳечи гап надора, мегирезонаш ё мебарад тӯй мекуна, никоҳш мекуна, ҳечи гап надора. агар ки ай 18 сола боло боша ва духтарам худаш розӣ боша, агар ки несовершеннолетний боша, яъне ки ай 18 поён боша, ҷавобгарӣ дора, ҷиноят ҳисоб мехӯра аллакай. Бахти Тиҷей нависад: мард бояд хизмат кунад, не ки иҷа як гапай камбағал хизмат мекунад, бояд ҳама хизмат кунад. Тоҷикистон барои камбағалон нест бу. Арал нависад: салом алейкум, агар ду кӯдак дошта бошӣ, дар паспортат набошанд, мебаранд хизмат? вақте ки ту ду кӯдакдор шудӣ, да ту метриска метиҳанд дарам фарзандо, аллакай ту дар қайдшон ҳастӣ, не ки вақте ки дар паспортат боша ҳавай бигем халос хӯрдан аяму коргарои ҳарбӣ осонтар аст ки тафтиш мекунанд, сард метиҳанд. вақте ки набоша дар қайд ҳамун паспортат, то тафтиш мекунанд, чӣ мекунанд, мумкин ту 6 моҳи хизматта бигзарӣ бирад. Муҳаммад Саидов нависад: салом акаи Сорбон, сози хубӣ, ака ами аблава мара қапид пул қатӣ биромадам, ҳозир мешава ки шикоят кунам дар ҳамун одам. вақте ки ту пора додӣ дар коркуни давлат, танҳо коркуни давлата ба ҷавобгарӣ намекашанд. дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки ҳам порагиранда ва ҳам порадиҳанда ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида шавад, яъне ки ту агар ай болои ӯ ариза бинависӣ, ваям ай болои ту ариза бинависа, ҳар дута ба ҷавобгарӣ мекашанд, то қаваят ба ҷавобгарӣ намекашанд. Муҳаммад нависад: худат хизмат кардагӣ ё не? ма 5 сол таҳсил кардам. Комрон нависад: салом алейкум ака, ту гуфтӣ ки қонуни нав меброяд, агар хизмат накунӣ якди никоҳ намешава, и як писар бошадам ҳамихе ё фақат ду писар? ма аввалаш ки қонун нагуфтам, фармон гуфтам, фармона шумо қонун фарқ кунем, фарқият шуда чия? ва баъдан ки ту агар якаписар бошӣ, аллакай ҳуҷҷати якаписарӣ дорӣ, бигем ки ҳаму какта ҳаму военный билет ҳуҷҷат дорӣ дар худат ки ту дар ҳақиқат як писарӣ. Алвин нависад: дар оила як писар боша, не ки падару модар дар қайди ҳаёт набошанд, мебаранд? падару модар агар дар қайди ҳаёт ҳам бошанду як писар боша, намебаранд ба хизмати ҳарбӣ. Анвар нависад: акаи Сорбон гуфта ки охири моҳи ноябр тамом мешава аблава, аввали моҳи декабр қапан чӣ мешава? хай ва ёро ҳам медонанд ки аввали моҳи декабр бояд нақапан. охир Ҳасан Назаров нависад: салом алейкум бародар, саволи ман ҳамин ки дар Россия ойнаҳои мошин сиёҳ кардан бепулай, задниш дудари қафо ва задни мумкин дар Тоҷикистон барои чӣ мумкин нест? оддӣ карда ҷавоб деҳ. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаму гуфтагиёта номбаркардагиёта кардан 50%, яъне ки 50% пулша меспорӣ ва ҳамин суммеро ки ту меспорӣ ба манфиати давлат бигем фоидаи хитам мерасонӣ, ӯ бо мошини хитам ойнаҳои сиёҳ мекунӣ, яъне ки ба бюҷети роғун меравад. Наҷмиддин Икромов нависад: салом алейкум ака, як савол.
ҳастанд одамое ки закс надоранд, не ки ҷидо шидагиам, фарзанд доранд, алимент меспора, ҳамун фарзандо ба номи падар мегзаранд ё ки не? Ҳамин савола ҷавоб теҳ. Илтимос, пешакӣ раҳмат. Фарзанд вақте ки ҳамун таваллуд шид, мисол баъдан ки ҷидо шиданд, вақте ҳамун таваллуд шиданд, аллакай вай ба номи падар мегзара ва алимент меспора, намеспора. Агар дар як ҳолат бигем ай номи падар мебурояд ки то падар худаш розигиша натияву модар қабул накунад. Дар ҳолате ки мисол падар худаш розигиша метияву ариза пешниҳод мекунад ки ай номи ма бироварда шава, баъдан ба номи модараш мегзара ва ӯ фарқ надорад ки ҷидо шидагиян ё ки зиндагӣ мекунад, фарзанд ба номи падаре ва бе иҷозати падар модар ба ягон ҷо бурдану ба дигар корорам ҳақ надорад. Асад нависад: салом Сормон, дар бораи гаӣ, агар ай мошин нафурӯяд, чӣ ҷавобгарӣ дорад ва аз гаӣ пурсидани ҳуҷҷати худи ӯ? Аз гаӣ ҳуҷҷат пурсидан ягон намуди ҷавобгарӣ надорад ва аз мошин нафуромаданам ягон намуд ҷавобгарӣ надорад. Баръакс, бояд вақти корманди бозрасии давлатии автомобили ҳамин ронандаро ки манъ кард, вақте ки истод бигем, бояд ҳамун корманди гаӣ худаш ба назди шофёр биёяд, то муддати 3 дақиқара шофёр метавонад интизор шава то ба наздаш биёяд. Агар ки ба наздаш наёмад, метавонад бо дал шиҳай кунад биравад. Абдубасит нависад: салом алейкум акаи Сормон ва тамоми тамошобинони юристи ҷей. Дар бораи и ака ягон гапи хато нагӯед. Бояд қонунҳои ватанамонро донем. Қонуни Қуръони Карим, ин қонун дар дили мо вуҷуди мо ҳаст барои охиратамон. Симпсон нависад: салом бародар, шахсҳои 2 фарзанд доранд, хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ки не? Намебаранд шон хизмати ҳарбӣ. Халид ибн Валид нависад: брат, баъзе одамо саволҳои такрорӣ метиҳанд. Мегӯянд ки дар барномаи пештара гуфтагием, созсараш мешид ки агар ҳамун видеоро ссилкаша дар рӯи экран пайдо кунӣ, чӣ хеле ки дигар блогерҳо чиликшона боло мекунанд, як ссилкача пайдо мешавад. Барои худам соз просмотр мешавад, дар барномаи гузашта ва барои халқам осонтар мешавад. Ба назар мегирем, мекунем, насибам хел. Эс нависад: салом бародар, одамое ки барои аблава савол метиҳанд, ҷавоб теҳ ҳамаи ҳамвода ки ҳамаи мо агар бигрезем ай хизмат, модарои мо, хоҳарои мо, умуман оилаи мо тинҷу ором хобанд, ай киҷо ҳай? Албатта ки бародармон дуруст қайд кардаед. Бехат теҷеке нависад: салом алейкум ака, дар саволи ман ҷавоб гардон. Ман аз занам ҷидо шидагиам, ҳаққи бачама дидан дорум, 2 сол пули алимент додам, ҳозир отказ кард занам пули алиментро. Вақте ки пули алимент меспорӣ ё ки намеспорӣ, аммо вақте ки суд шумо да бигем решенияи ҳам бекор кардани акди никоҳа мебирора, дар ҳамуҷа ба ҳалнома бироварданша мутобиқи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, дидорбинии падар барои фарзанд муайян карда мешавад, тӯли рӯзҳо ё ки тӯли ҳафтаҳо. Яъне ки аз рӯи қонун ту ҳақ дорӣ, чӣ хеле ки суд қарор мебирора, ба ҳамун қарори бировардагиш бирай дидорбинии фарзанд бикунӣ. Мисол дар як рӯз 1 соат ё ки дар як ҳафта 1 соат, чӣ хеле ки ҳамун суд гуфта боша, ҳамун хел метавонӣ ту бирай дидорбиниша кунӣ. Дар ҳолати дидорбинӣ накарданаш ё ки модараш ки намемонад ту фарзанди худта бибинӣ, метавонӣ аз нав ариза пешниҳод кунӣ ба суд ки мисол модараш намемонад, ман фарзандма дидорбинӣ кунам, ва боз аз сари нав судя ҳалнома мебирораву. Ёров Хоҷа нависад: салом акаи Сормон, барои чӣ дар ҷои мо кадом вақте бифорашон аблава мекунанд? Фарқ надорад августай, февралай, паспортҳоро ҳамаша ҷамъ мекунанд, ба 1000 сомӣ мефурӯшандшон. Бародари азиз, и ай ҳисоби надонистани ҳуқуқҳои худтон. Дар ягон ҷой хеле гап нестае ки моҳи февралда ё ки моҳи августа аблава кунанд, дигар корҳо ё ки паспортҳои шуморо ҷамъ кунанд, баъдан ба маблағи 1000 сомонӣ бо паспортотона гардонда битиҳандтон. И ай ҳисоби надонистани ҳуқуқҳои худтон. Шумо худтон ки ҳамихе рафтороро дар ҳаваи кормандо иҷозат метиҳем, баъдан мо шуморо ҳамихе мекунанд, ай сабабе ки намефаҳмем баъзе чизоро. Азизҷон нависад: салом акаи Сормон, агар бедея ман кунай мошин нафурӯӣ чӣ кор мекуна? Протокол мекуна ё ки не? Ягон намуд протокол надорад. Ориф нависад: гапи надорум ака, не ки саволҳои беақло нашуда, аҳамият натеҳ, вақта беҳуда сарф накун. Инҷа як бародари дигармон нависад ки дар ҳолати регистратсия надоштан дар Федератсияи Россия агар моро дастгир кунанд, метавонанд ки қонунӣ депортатсиямон кунанд. Дар ҳолати дастгир кардан дар Федератсияи Россия, мисол ҳамин шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин боре ки дастгир мекунанд, ба ҳамин сабаб ягон бор агар дастгир кардагӣ набошанд, бори аввалда ҷарима дорад 5000 рубл. Яъне ки огоҳӣ метавонанд 5000 рубл ҷаримат мекунанд ва
мерай баъд регистратсия мекунӣ. Агар ки бори дуюм дар ҳамин қабл ғалт идӣ ба ҳамин корбо, баъд депортатсия дора аз 3 сол, 5 сол то 10 сола. олами клипҳо нависад. Салом алейкум ака, ман Одилҷон Маҷидов ҳастам аз ноҳияи восеи савол чунинай. Ман як писар ҳастам, барои хизмат нарафтан ай военкомат ҳуҷҷат гирифтам. Айни ҳол ман дар Россия якчанд нафар ба хона рафта повестка додиянд. ба ман чӣ маслиҳат метаҳед? Ман Россия рафта наметавонам. Ба ман ягон проблема намешавад? Илтимос ҷавоб медодем. дар ҳолате ки ту ҳуҷҷати якаписарӣ доштагӣ бошӣ, ягон проблематам намешавад. ва агар ки ира дар назар доштагӣ бошӣ, дар вақти набудани ту дар ҳудуди Тоҷикистон кормандои ҳамун военкомат хонатон биёянд, талаби сум кунанд, ё ки мисол талаб кунанд ки фарзандтона бигем биёя ба ҷумҳурии Тоҷикистон, хеле гапам нестай ва ҳақ надорам. Сардор нависад. Салом акаи Сорбон, писари ман синфи 1 меравам. Ман ба орзу ҳавас ай бозор либоси мактабиш харидам. Не ки ай тарафи мактаб мегӯянд ки ай мактаб нахарӣ 1 сентябр роҳ наметиҳем. Агар роҳ натама ягон маълима бизанам, ҷиноят мешавад? Любой кас дар дил ҳавас дорад. Илтимос ҷавоб те пешакӣ ҳазор раҳмати калон. Ака вақте ки ту мисол ай мактаба сабаби агар мешавад ки ту нахарида бошӣ, мумкин нархи мактаб қиматтар бошад. Не ки ай бозор ба монанди ҳамун либоси мактаб харидагӣ бошӣ, ай мактабам ҳақ надоранд ки бигӯянд биё маҷбураки ай мо бихар. Мисол дар мактаб агар костюм руки сиёҳ ҳама яхела гирифтагӣ бошанд, ту костюм руки сабз харидагӣ бошӣ, ба ҳамин хотир мумкин гуфтанд ки нагир. ва агар ҳолатеша ки ту гуфтесай мисол ман увора ягонташа бизанам, дар ин ҳолат ҷиноят мешавад, яъне кодекси ҷиноятӣ моддаи 112, 13, 14, 15, 16, яъне ки ҳамин 5 моддаи кодекси ҷиноятӣ дар бораи лату кӯб омадагиай. Барои чӣ 5 модда омадагиай? Барое ки ҳолатҳо дорад. Мисол дар якш ҳастай ҳолате ки ту ура мезанӣ, саломатиш безеби бад мешавад, бигем мезанӣ ягон даст бош мешканад. ҳолатиш ҳастай ки мезаниш ягон кор намекунад, ба ҳамин хотир ба 5 модда тақсим шудагиянд. ҷавобгарии ҳар якташ ҳар хеле, яъне ки ҷиноят мешавад аллакай. тҷк навистай. Зинда бошӣ бародар, барномаат беҳад барои мардум фоида дорад. ҳазор раҳмати калон. Программист Мурод навистай. ака созе ман регистратсия кардам. Савол доштам. Масъалаи дрон чӣ хела? Иҷозатнома барои паридан ҳастми? дар масъалаи дрон воридоташ аэропорт ҳозир қатъиян манъ шудагиа, яъне ки ворид кардан ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамин аэропорт мумкин нестад. ва мабодо агар ба тарзи ягон мошина ё дигар чизо агар дохил кунанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон, вақте ки дохил шид, ҳамун дрона гирифта ба амният мерен, регистратсия мекунен дар уҷа. яъне ки шумо ҳам хеле чиза дохил карден ва истифода бурданӣ мешавен, дар амният мерен, ба қайд мегирен ки ай ҳамхели шахсияти дрон, ва баъдан мерен литсензия мегирен ва барои истифодабариш дар ҷойҳои мисол корхонаҳои давлатӣ, амнияту прокуратураву милитсияхонаву дигар ҷойҳои ҳамин корхонаҳои давлатӣ ҳавая истифода бурдан мумкин нестад. Файзалӣ бегуфт ҳамин саволе ки ту дар комментария пешкаш карда метавонӣ дар Viber бинависӣ, дар доиди ҳамин масъалаи ту суҳбат кунем дар уҷа баҳазиртар, хубтар, барое ки дар видео ҷавоб додан шарт нест ҳамин саволи туро. рақамҳои Viber 501 33 86 33. Умед Сафаров навистаю дар охираш навистае ки ин маротиба боварӣ дорам ки ба саволам ҷавоб метиҳен ва не ки саволат нестай баъди ҳамин гапи навистагӣ. Азам ТВ навистае. Мисол 38-43% чанд сум мешавад? ба пули худмон мегуфтӣ, раҳмат пешакӣ. 38-43% и дар бораи растамошка дар назар дори худат ба фикрам. 38-43% ман гуфтам дар кадом ҳолат ҳисоб мекунанд ки ҳар як мошине дохили ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад ва ин мошин дариҷа нархномаи худша доранд. ва 38% яъне ки ай тарафҳои Россия, а 43% гуфтагимон ай тарафҳои Европа. Бобоҷон Мадиёров навистай. Акаи Сорбон, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Агар Тоҷикистон рафтам, дар барнома қабул мекунӣ? иншааллоҳ қабул мекунем албатта. Фирӯз Саидов навистай. моиндар метавонад ки падара ба фарзандош чап кунаву мақсад соҳиби хона шавад. морам дар ӯ хона прописка даҳем. рости моҳи марти 2019 занг гирифтам ва баъди чанд моҳ ба Россия омадам ва моиндарам ҷанҷол бардошта гуфтае ки ягонтаи кӯдакои ин мард ҳақ надоранд дар ин хонаи кӯдакои май гуфтаю оилама пеш кардааст. оё дар қонун нисбати ҳамин гуна ҳолатҳо ягон ҷазо ҳаст? моиндарам ними хонаро фурӯхт
ба хотири падар хаб кардем, мо метавонем даъво кунем. Албатта вақте ки шумо даъво карден, суд ба ҳаматон тақсим мекунад, яъне ки хонара баробар. Мисол турам фарзанди ҳамун хона ҳисоб мешавед, ҳаққу ҳуқуқи хита доред дар ҳамун хона. Яъне ки 4 фарзанден ё ки 2 фарзанден, ба ҳаматон суд меояд, нигоҳ мекунад чанд қадар замине, баробар тақсимот мекунад. Дар ҳолати даъво кардан, яъне ки ту бугӯй ҳаққи худма агар битен ва ӯ фарзанди дигариро ҳам бига ҳаққи маро битен ва ҳаққи шуморо ҷидо мекунанд, баъдан ҳамун асталниш чанд қайки мемонад, ба ҳамун падарат мемонад, ӯ ба моиндарат. Иброҳим нависае, ҳама дар бораи хизмат савол менависанд. Мо шери нарем мегӯем ку хизмат барен, ҳеҷ каса намекишанд дар хизмат. Ҳамамон падару модар дорем. Инак бародаро, видеоро ҷамъбаст мекунем барое ки иҷада боз саволҳои такрорӣ бисёртара. Ман як чанд саволҳои такрориро пропускат кардам, нахондам ҳамвора. Саволҳоро хондам, ба фикрам ки скучни бад мегзарад дар ҳамаи тамошобино. Ба ҳамин хотир ман ба хулосае омадам ки аз ин ҷабҳа мақсад ҳамин саволотонам метавонен ҳам дар ҳамин ютуб дар комментария бинависен ва ҳам бо хубтараш ихе мешавад ки ба навор бигирен ҳамун саволтон ба тариқи инстаграма ё ки ба вайбере ман равон мекунен ва вақте ки ман саволтонро ҷавоб медиҳам, дар ҷа дар экран ман мемонам ҳамун видеои шуморо ҳам ки мисол савола кӣ додестаю, кадом одам додестаю, мисол видеои шуморо мемонам ва баъди видеотон мондан саволтонро ҷавоб медиҳам. Хай бо худтон бинем ки хеле худтон имконият дорем ба тариқи видео мекунен ё ки дар ҳамин комментария ютуб менависен ва ногуфта намона ки бидорен ҳамун ссилкае ки дар комментария мо закрепит кардагия, як регистратсия кунен ҳамунҷа дар канали ма юрист тиҷей подписатсия кунен ва ҳамун ҳамунҷа номи инстаграму рақамҳои вайбер мебирояд, ҳамунҷада метавонем видеои худтонро равон кунем. Худоҳофиз ҳама каса.